дирез дар осорхонаи марказии шаҳри турсунзода маҷлиси ҷамъбастии бахши ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри турсунзода дар 3 моҳи аввали соли 2017 баргузор гардид. дар кори маҷлис раиси шаҳр муҳтарам Сиҷовуддин Саломзода, кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарони ташкилотҳои ибтидоии кор бо ҷавонон назди муассисаҳои таълимӣ, ҷавонони фаъол, барандагони стипендияҳои президентии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин мураббиёни муассисаҳои варзишӣ, варзишгарони беҳтарини шаҳри Турсунзода иштирок намуданд. Бояд тазаккур дод, ки бахши ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода дар давоми 3 моҳи аввали соли 2017 фаъолияти хешро дар доираи санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа ҷиҳати татбиқи барномаҳои соҳавӣ, дастгирии иҷтимоию иқтисодии ҷавонон, тарғиби тарзи ҳаёти солим, баргузории чорабиниҳои фарҳангиву оммавӣ, варзишӣ ва солимгардонӣ, таъмини ширкати фаъолонаи варзишгарони шаҳр дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию минтақавӣ равона намуд. аз тарафи бахши ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода барои дар амал татбиқ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон барномаҳои маҳаллӣ тибқи дастуру супоришҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода як қатор корҳо ба анҷом расонида шуд. мудири бахши ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода Умед Ҳалимов низ дар навбати худ ба сухан баромада қайд намуд, ки тибқи нақша чорабиниҳои барномаи маҳаллӣ ва дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти Кумитаи ҷавонон варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби бахши ҷавонон мунтазам чорабиниҳои оммавӣ, фарҳангӣ ва варзишӣ доир карда мешавад. бахши ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода минбаъд низ фаъолияти худро беҳтар ба роҳ монда, татбиқи пурраи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон, дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, таъмини иҷрои нақшачорабиниҳои барномаҳои давлатии соҳаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ чораҳои амалӣ меандешад. дар фарҷоми ҷамъомад ба 2 нафар варзишгари фаъол Абдумалик Болтаев ва Оятулло Мирзоҷонов шаҳодатнома ва нишони саррисинагӣ номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим гардид ва 12 нафар варзишгарони фаъол бо сипосномаи мудири бахши ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода сарфароз гардонида шуданд. гузориши Диловар Рашидов, Зафар Асанов барои барномаи иттилоотии Хабар.